Салому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам, ки ҳама кас ҳаст, сарбаланд, хонобод, тинҷ. Хуш омадед ба канали Бухтасиб. Подписчикони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар молбозори Калхозобод, Ҷалолиддини Балхӣ, панҷшанбе бозора. Имрӯз мо камтар навор мекунем, баҳри шумо маълумот метем, то ки шумо ай нархи нави молҳо бохабар шавед. Подписчикони азиз, як дақиқа дареғ надоред баҳри наворҳои мо. Наворҳои моро баҳри шумо, ки то ки шумо аз нархи нави мол бохабар шавед. На тамошо кунед. Ҳозир мо ҳам кам кам навор мекунем, ноҷиноро тамошо кунед, як таи лайка бизанед. Подписчикони, як сар нажино, ки баъзе подписчикони азиз, нажина 13 000 мегаи бародар, саҳар ха 12 200 месан. Ҳозир бу ай 12 ягон чи бигзар, ай 12 бигзар меган. Озиё мола шераки фасонаки шуд, даст пой хастаки шуд дора, 12 ягон чи бигзар пурсист. Ана мола, моли беҳад молаки базебай, 19 000 сомон мега, 17,5 ҳазор карда мега, надода ишкал бовар не, ки нажини даст пой хубам дора, моли базеб хат, мол, моли базеб аст. Шурча 20 нуси мега, биқа мондагия. Э, бародар, 20 нуси гуфтим, 20 нуси биқа мондагиша, 18 20 нуси мега, биқа мондам. Ғнаҷаки нозоида, ғнаҷакам 10,5 ҳазор мега, яка муомила дора. Ягон чи пурсид бозор, ака? 99 10,5 ҳазор мега, то 100 сум кам, 10 ҳазора пурсидам, 9900 сум мақсад қарза надода иши. Ғнаҷаки сорчан сор хубе, моли дили пахта гаштагӣ. Хида чанд гуфтира? Ма 12. 12 000 мега, 11 111 кардеста мега. Роҷи барои боқидан, роҷини сондори соза, сор хубе барои боқидан. Подписчикони азиз, ди сар гусалачаки баъзе бака чанд сум гуфтира? Чанд сум гуфти, ака? Ҳаштуними, 8,5 ҳазори барои баъзе бака, барои аввали баҳор бигири, сари замин бари сар бите, беҳад ғнаҷакҳои базеба, молакҳои хуб омадастанд. Ягон чи пурсид бозор, ака, ёро? 74 ира кардан, 84 мисиёшне, ки моли нағзи нағз буда, як сар шайси бигарона камра, бовар кунанги биқай сар, беҳад ғнаҷнак базеб буда, 84 кардан набудаш. Кам рақама телефонтан бугӯ. 911 09 83 85. Бародар, аз метавон, ки ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, дар якҷоягӣ ё ҷудо ҷудо, касе дар чӣ хеле махуб бошад, занг бизанед, харидорӣ кунем, бародар муомилаи нағз мекунад. Подписчикон, аз анами ғнаҷина, ки мо баҳри шумо навор мекунем озӣ, анами ғнаҷин 7 моҳ, 7 моҳ зойтар биғиза, дандон парстагӣ нест, дандон парстагӣ набудааст, камтар синашам ҳуй додай, я пеш бикаш, синарам дора. Худорусха, ки моли сиёҳ, ки дар пашмгинӣ ка пас синаш намекунад карда. Хулоса, ки подписчикони азиз, ҳамин мола гусалаш калон, даст намезана, 7 моҳ, 7 моҳ зойтар биғизам ҳастак. Нархша чанд пул гуфтӣ? 10,5 ҳазор муомила дора. Ҳозир рақамҳои телефоншо мега, мезана. Подписчикон, ғизиш калона, гусалаш хушу даст намезана, ха экономичный мола. Касе харидор кун, метавонад, мегири, як сар метиҳами, любой лави ҷибор даш камша сер мекунем. Рақамҳои телефонта бугӯ. 917 917 74 74 29 29 89. 89. Подписчикони азиз, касоне ки ба шаҳри Бухтар қарибан, метавонанд, ки занг бизананд, харидорӣ кунанд. Ҳамин бародар одам ба муомилаи аз шаҳри Бухтар, ҳамин кругови Шаҳло, пеши домои текстил, метавонед, ки занг бизанед, метавонед, ки бире дар хонаш бибинед. Агар нафурӯш, ҳамин бозорда бо пурсидесанаш, мол аниқ биғизай. Бародарони азиз, як таи лайка баҳри ҳамин гусалачаи экономичный дареғ надоред, як таи лайка бизанед. Пас чунон мол биғизай. Подписчикони азиз, бо як сар ғнаҷинаки, ғнаҷинаки базира буда. Чанд пул гуфтӣ, бародарра? Чанд сум гуфтӣ? 13 000 муомила дорад, ки зоти хуби хуб будааст. Бозор чӣ пурсидира? Бозор 11,5 ҳазор кардиса. Як сор сор хушру акрук тамошо кунед. Подписчикони азиз, мол сотак, соти хуб буда. На ин тараф шава бинед. Анами ғинаҷинака тамошо кунед, ғинаҷинаки барои мол кардан. Чанд пул гуфтира, бародар? 16 000. Бозор чӣ пурсид? 13. Подписчикони азиз, диде, ғинаҷинаки 16 000 мега, 13 000 кардан надодам. Ғинаҷинаки ё шака. Рақамҳои телефон та бигӯ. 905 40 90 30. Ба ҳамин рақамҳо метавонед занг бизанед, харидор кунед. Подписчикони азиз, баъзе бародарон мегӯянд, ки шумо нархҳои молотонро қимат мегӯянд. Мо бо ҳузур 16 000, 15 000 мегӯем, мегӯянд қимат. Ғинаҷинои нозоидаи намиё. Подписчикони азиз, ҳамин одам бозорро, ман хелаши бозорро навор намекардам. Ҳамин рӯз баҳри мухлисо, баҳри подписчиконе, ки дар ғарби мусофиран, камтар навор кардам. Нарх наворам қимат шида. Подписчикони азиз, аз он мо пеш мо нарх морам намехоҳем, ки нархи мола қимат бигӯем, не ки наметавонад, арзон наметавонад. Ай пеш баҳора ҳози нархам ҳар рӯз, ҳар рӯз дигар шудааст. Ғинаҷин баъзеб, не ки ғинаҷини биқа рафтагӣ нест, олия вали биқа рафтагӣ набуд. Амаҷон, чанд сом гуфти биқача? Гап зак, нарха бигӯ. 12,5, 12,5 муомила дорад. Чанд пул карда иста бозор? 10,5 ҳазор карда надорем. Биқачаи нағз банеки стойкаи хуб барои боқидан. Подписчикони азиз, биқачако, биқачакои фасонак хушрӯ будастанд. 10,5 ҳазорӣ мегӯянд, 95, 96 кардаистанд, надодааст. Моли майдарам кам кам нархиш ҷимиде. Бародарони азиз, рӯз ба рӯз, бовар кунед, ҳамин нархҳо дигар шудастанд. Биқа калон озим мекаша ку, фаҳмем чанд кило мебураям. Бухтасити чанд кило ба? Чанд кило? Рӯзи бузург аст. Гӯё 400 кило, 398, 400 кило, кам кам тарӯзи бузург мерасад. Подписчикони азиз, амрӯз дар ҳамин панҷшанбезор килобаркаш нормал истена 50 суми савдо шуда. Мақсад молое, ки 150 то 200 кило бор дорад, амиё то як 50 сомонина килобаркаш савдо шудааст. Вазми ай 200 кило болош уже ай 50 боло савдо мешавад. Подписчикони азиз, ана моли шивада, биқа беҳад биқа барои зод гуфтан, барои боқидан беҳтарина, беҳтарина шояд. 22 000 сомон муомила дорад. Ягон чӣ пурсидан ира? 19 000, 19,5 ҳазор карда надода. Беҳад стойка баъзе хуб доштааст мол, на самом деле моли хуб будааст. Ана бина, акай Дибек. Мара сиён кардам, бачаҳои Москваро салом Ина. Бо мерам, дил ҳамун худа омӯхтая. Шинидани шери наре варашлобода. Анами мола моли базар дане, ки ҳақиқат қай беш ками хушване, ки соҳибиш нест, ки пурсе нархҳоша. Моли ҳаст, стойка базар хаҷон айда хаҷон. Подписчикони азиз, як таи лайка дареғ надоре. Иншолло, ки оянда наворои хуб мешаванд баҳри шумо. Иншолло, ай нархи навои моло молбозорҳо шуморо хабардор мекунем. Ба хотири ҳамин наворои мо дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешрави кори мо. Подписчикони азиз, дар охири навор дар ҳаққи ҳамаи бародаро ғариби мусофир дуо мекунем, ки Худованд баракат дар касби онҳо, зиндагишон насиб гардонад. Подписчикони азиз, касе чӣ фикр, ақида дорад, зери комментария мо бинависед. Иншолло, мо навор мекунем баҳри шумо. Наворҳои мо баҳри шумо, шуморо баҳри навори мо дастгирӣ кунед, ки иншолло Худованд насиб карда, пеш навори хуб мешавад. То наворҳои оянда, худоҳофиз.